Ки успеет, да? Ну, давай. Ки тез? Як, ду. Ана ин тараф мекунем. Моҳира. Дӯстони азиз, хуш омадед мегӯем. Мехостам барои ҳамаи шумо тақдим кунам, вале ки якта буд, намедонам. Хайр, инҷо, Зафар, ман ба ту як чиро қайд карданӣ ҳастам. Мегӯянд, ки ханда ҳам дуруст инсонро табобат мекунад. Ту ба ин гуфтаҳо розӣ ҳастӣ? Барои чӣ не, ман розӣ ҳастам ва ба фикри ман суханҳои ту, яъне ки ҳозир мо як ҷой бо ҳама кас механдем, яъне механдем, хурсандӣ мекунем, чунки ба хотири танҳо ҳамин хандидан, рақсидан, бозидан, соли навро хуш гузаронидан ҷамъ омадем. Дӯстони азиз, шумо мехоҳед, ки бихандед худи ҳозир? Набошад, ҳама якҷоя театр студияи